салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ҷовид Тюб. пеш аз сар кардани видео ҳамун лайкая шапалоқ бизан. дӯстон, 73% видеоҳои маро без подписчик тамошо мекунанд ва 23%-ашро бошад подписчиконам тамошо мекунанд. барои ҳамин гуфтанӣ ҳастам ки лутфан ба канали мо обуна шавед ва саҳми худро гузоред. соли гузашта Фарида Течин, ки дар филм бо номи Зуҳро машҳур мебошад, ба шавҳар баромада буд. ҳозир боша на танҳо дар филм, берун аз филм дар зиндагии шахсии худ ҳомиладор мебошад. ба ҳама ин нигоҳ накарда дар филм аз ҳама нақши вазминтарро мебозад. мухлисони филм бисёр менависанд ки кай Зуҳро мактубро ба Хазар медиҳад ва ҳама ҳақиқатро бифаҳманд. коргардони филм мехоҳанд ки Зуҳроро аз филм бароранд. савол ба миён меояд, ба кадом сабаб Зуҳро филмро тарк мекунад? кӯдаки худро таваллуд карда мебарояд ё ин ки мемирад? шумо чӣ фикр доред дӯстонам? ба мактуб чӣ мешуда бошад? дар қисми 29 хоҳем дид. мактубҳое ки ба Азиза Асланбой меояд, ҳама фикр мекунанд ки кӣ ба ӯ мактуб мефиристад, аммо мо агар дастхати модари Мирон Дилшоҳро бубинем, якчила мебошанд. дар бораи ин боз ба шумо маълумот медиҳам. ба канали мо обуна шавед ва лайкро аз хотир набароред.